дар толори коллеҷи тиббии шаҳри хуҷанд ба номи Юсуфхон Исоқӣ бо фараҳу шодмонӣ ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи модар таҳти унвони «Зиндагӣ аз модар сарчашма мегирад» баргузор шуд. Директори коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд Нурзода Амирҷон Рӯзихон бонувон ва донишҷӯи духтаронро бо рӯзи модар самимона табрику таҳният гуфта, аз ҷумла афзуд ки бо арзгузории самимона ва эҳтирому эътиқоди баланд ба хираду заковат ва бузургии шумо модарону бонувони иззатманд, пешвои муаззими миллат муҳтарам Имоми Раҳмон дар яке аз суханронияшон қайд намуданд: модар азизтарин вуҷуди рӯи замин мебошад ва зиндагӣ аз нафаси гарму дилнавози ӯ оғоз мешавад. модар гаҳвораи оламро бо ҳам мепайвандад. рисолати пурзаҳмати парвариши наслҳоро ба дӯш кашида, бо сиришту замири покаш барои ҳастии фарзанд, ободии хонадон ва осоиши ҷомеа талош менамояд. воқеан модар шахси азизу муқаддас, офарандаи ҳаёт, зеби замин, зеби само ва зеби замон буда, гармию самимият, муҳаббату садоқат, ғамхорию меҳрубонӣ дар рӯзгорамон азуст. модарон бо дастони пурмери хеш ниҳоли меҳру муҳаббат, садоқату рафоқат, саховату асолат ва илму маърифатро парвариш мекунанду қалбашон ҳамеша баҳри оромиву осудагӣ ва пойдории оилаву ҷомеа ва давлат бо меҳр метапад. дар анҷоми суханронии худ директори коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд Нурзода Амирҷон Рӯзихон бонувон ва донишҷӯи духтаронро бори дигар бо рӯзи модар иди баҳору шукуфоӣ, хуррамӣ ва нишод ки оғози баҳори қалбҳост, таҳниту табрик намуда орзу намуд ки ҳамеша тансиҳат бошанду баҳори шукуфарез барояшон ва аҳли оилаашон рӯзҳои сабзу хуррам, саодатмандии бепоён ва ба зиндагию фаъолияташон сафову зиё ва нусрату шукӯҳмандӣ ҳадия оварад. гулноз Тоҳириён шоир, узви иттифоқи нависандагони Tojikiston баромад намуда бонувони коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷандро бо рӯзи модар табрику таҳният гуфта, аз ҷумла афзуд ки агар инсон дар зиндагӣ ба комёбиҳо ноил гардад, дар паси он заҳмати модар нуҳуфта аст. зеро модар ҳамеша орзу мекунад ки фарзандаш аз ӯ беҳтар зиндагӣ кунад, донишманд бошад ва ба ҷомеа нафъ расонад. ӯ фарзандашро бо роҳи нек ҳидоят мекунад ва барои ояндаи ӯ дуо мекунад. дуои модар яке аз қувваҳои бузургест ки инсонро дар роҳи зиндагӣ ҳифз менамояд. баҳор ва модар бунёди илоҳият доранд, яъне худованд сифоти офариниши худро ба баҳор ва ба модар бовар кардааст. яъне танҳо баҳор ва танҳо модар сириште доранд ки он сиришти офаринанда аст. яъне баҳор эҷоз мекунад, эҳьё мекунад ва модар фарзанд, инсон барои дунё меоварад. сипас директори коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд Нурзода Амирҷон Рӯзихон ба як қатор бонувон ва донишҷӯи духтарони фаъол сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. барномаи фарҳангӣ ва тандурустона дили бонувонро шоду масрур намуд. نگاهت یار دل نوازم مست
آتان